Ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ. Дар имрӯза навормон пешкаши шумо як хонаи фурӯширо мекунем, ки ҷойгир мебошад дар Тоҷикистон не, балки дар Федератсияи Россия. Навори хонаро ба мо худи соҳиби хона равон кардан. Дӯстони азиз, бо диққат гӯш кунед, бениҳоят як хонаи хуб аст. Квартираи фурӯшӣ мебошад, срочно фурӯхта мешавад. Се хонага дӯстони азиз дар доми панелӣ, доми 5 этажа. Хона дар чорум ошёнаш ҷойгир аст. Газ, оби гарм, оби хунук ҳама вақта мебошад. Дӯстони азиз, отоплениям ҳаст. Ҳамаи хонаҳо отопления доранд. Ҳамаи хонаҳо треза доранд. Дӯстони азиз, кухни алоҳида мебошад, албатта ки треза дорад. Дар назди хона мактаб аст, боғчаи кӯдакона, 200 метр поликлиника, баъд аз он Сбербанк, Пятерочка, Дикси, Магнит, Азон, Вайлдберрис, аптека, яъне дорухона, ҳамаш дар наздикии хона қарор дорад. Дӯстони азиз, ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона ҷойгир аст. Аз Москва ҳамагӣ 55 километр дур мебошад. Ай метро Шёлково як автобус ба пеши хонара меояд. Документҳои хона 100%, якта собственник дорад. Суроға, Московская область, шаҳри Шёлково, посёлок Фряново, улица Первомайская, дом 19. нархи хона бошад 5 миллиону 800 ҳазор рубли русӣ. боз арзон мешавад, барои харидорҳои аниқ алиш намешавад. Дӯстони азиз, хона чӣ хеле ки дар аввали навор қайд кардаем, се хонага мебошад. Се хонагаи пурра ҳаст, 62 метри квадратӣ мебошад. прописка карда мешавад. хона бо баъзе чизу чорааш фурӯхта мешавад. Дӯстони азиз, баъзе чизҳояш меистад, баъзе чизоша соҳиби хона мегирад. Ин масъаларо бо худи соҳиби хона маслиҳат мекунед. Дӯстони азиз, рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. Аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. Дӯстони азиз, ҳар ду рақамҳои соҳиби хона ватсап доранд. Барои ҳамин марҳамат. Дӯстони азиз, боз як чизи дигарро хотиррасон мекунем. подъезд чип қатӣ мебошад. дар хона домофон аст. аз хона дари подъезда ҳуй карда мешавад. нархашро боз такрор мекунем. 725 580 сомонӣ, 69 847 доллар, 5 миллиону 800 ҳазор рубли русӣ. ҳамаш бо қурби имрӯза ҳисоб карда шудааст. дӯстони азиз, бо қурбе ки рӯзи видео баромадагӣ аст. ва кадом чизу чораи хона меистад? Дӯстони гиромӣ, спальни гарнитур, шкафи прихожӣ, яхдон, мошини ҷумашӯӣ, телевизорҳо, мебели кухнӣ, микроволновка, пардаҳо, ҳамаи ҳамин чизҳо дар хона меистад. бо ҳамроҳии ҳамин чизҳо хона фурӯхта мешавад. маълумоти асосиро боз як бори дигар такрор мекунем. се хонага 62 метри квадратӣ дар чорум ошёнаи бинои советӣ, бинои панелӣ бо таъмир мебошад. дар Федератсияи Россия ҷойгир аст. Московская область, город Шёлково, посёлок Фряново, улица Первомайская, дом 19. нархаш 5 миллиону 800 ҳазор рубли русӣ. марҳамат. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ занг зада пурсон шавед. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардед. барои реклама ба рақамаи 927 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. боз хотиррасон мекунем. дӯстони азиз, наворе ки дар рӯи экран дидед, навори хонаро ки дидед, ин навори мо нест. ин наворро ба мо худи соҳиби хона рӯй кардан. худи соҳиби хона ин наворро сабт кардагианд. дӯстони гиромӣ, ин чизро дар хотир доред. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.